Аллоҳ ҳама гуноҳҳоро мебахшад. Инчунин Аллоҳ одил аст. Аллоҳ ҳеҷ гоҳ намебахшад он гуноҳеро, ки нисбати як бандаи дигар амалӣ шуда бошад. Аллоҳ ба ман ин гуноҳро намебахшад. чаро? Чунки ман ҳуқуқи як шахси дигарро поймол кардам ва ман бояд узру бахшишро ҳатман аз он шахс биҷӯям. Аллоҳ ба ҳеҷ банда намебахшад амали зиёнеро, ки нисбати бандаи дигараш амалӣ шуда бошад. Бо ин тарз дар ислом ва ин муҳим аст барои мусалмонон. Аллоҳ мебахшад гуноҳонеро, ки байни ту ва Аллоҳ аст. Аллоҳ ҳар чӣ бихоҳад ҳамонро мекунад, лек Аллоҳ одил аст. фикр накунед, ки ман метавонам пули кадом бародареро бидуздам ва хапудам бо шумораи зиёди дуову бо намозу бо чизи дигаре аз Аллоҳ омӯзиш биталабам ва аз Аллоҳ мағфиратро интизор шавам. Не, шояд ки Аллоҳ амали дуздии маро бибахшад, лек Аллоҳ он зиёнеро, ки ман ба ин бародар расонидам, намебахшад. Ман бояд ки аз он бародар узр талаб намоям. Инак аз нуқтаи назари ислом, бале, Аллоҳ ҳама гуноҳҳоро мебахшад, аммо на он гуноҳонеро, ки нисбати дигар одамон амалӣ шудаанд. Ҳамаи мо бояд аз ҳамдигар узрхоҳӣ кунем ва ҳар он чизе, ки байни мо ва Аллоҳи бузургу тавон аст, Аллоҳ метавонад биомӯрзад. Аллоҳ мегӯяд, ки раҳмату мағфирати ман аз ғазаби ман дида зиёдтар аст. ва ҳар он чизе, ки байни ту ва Аллоҳи бузургу тавоно аст, Аллоҳ туро метавонад бубахшад. Ҳар касе, ки аз Аллоҳ омӯзиш металабад, то он даме, ки гуноҳонаш байни ӯ ва Аллоҳ аст, Аллоҳ ӯро меомӯрзад. Аз нуқтаи назари ислом, моро аз дигарон он фарқ мекунонад, ки ба мо, чун ба мусалмонон, аз касе иҷозат лозим нест. Шарт нест, ки ман ба назди касе биравам ё муроҷиат намоям ба кадом як нуқтаи назаре ё буте ё ҳар чизе, ки набошад. Агар ман гуноҳ кардам ё амали хатое кардам дар ҳаётам, байни ман ва Аллоҳ аст. Дар ҳар куҷо ва дар ҳар вазъияте, ки набошам, ҳар касе, ки набошам, ман ба Аллоҳ муроҷиат мекунам. Дастонамро бардошта аз ӯ омӯрзиш металабам, зеро Аллоҳ гуфтааст, ки ӯ тамоми гуноҳонро меомӯрзад.